ойша модармон ривоят мекунад, мега як гурӯҳ евреё мега назди расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам омаданд. гаштан гуфтанд ассалому алайкум, марг бар шумо гуфтанаш. мега ойша модармон шунидум ки хеле меган ё гаштам гуфтам ки марг бар шумо, лаънати Аллоҳ бод бар шумо. ответ шуда. пас мегам ана пайғамбармон гуфт эй ойша гуфт нармӣ ки гуфт нарм бош гуфт Аллоҳ субҳана ва таоло нармиро дӯст медора гуфт. баъд ойша модармон гуфт эй расулуллоҳ шуниди ки гуфт ин евреҳо чӣ меган ин яҳудо? гуфт шунидум гуфт бар ҳамоам гуфт ҳамчунин ҷавоб додум гуфт. бинем бародари азиз чӣ гунае ки мо да гуфту гапо пайғамбар да вай кадан ҷавоб додан, пайғамбармон мисол ҳамон чунин бигем гуфту гапо ҳамхе ҷавобшон додак. аллоҳ истон кунад. ҳадис саҳии бухорӣ ва муслим муттафақун алайҳ. барои метавонед иншааллоҳ падилитсаш кунед, история кунед, дар савоб хушем бародари азиз. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.